дилхоҳ ҷинояте ки содир мешавад мукофоти амали он ҷазо мебошад. суди вилояти Суғд гунаҳгории Муҳаммаҷон Ҷураев сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро дар содир намудани ҷинояти одамкушӣ ва роҳзанӣ тасдиқ намуда ӯро 20 сол аз озодӣ маҳрум намуд. гузориши навбатӣ аз рафти мурофиаи судӣ маълумот медиҳад. сокини 40-солаи ҷамоати деҳоти исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров Муҳаммаҷон Ҷураев ки дар содир намудани ҷиноятҳои одамкушӣ ва роҳзанӣ айбдор дониста мешуд, бо ҳукми суд ба муҳлати 20 сол аз озодӣ маҳрум гашт. маҷмӯи ҷиноятҳои дараҷаи хавфнокиаш махсусан вазнин санаи 20 октябри соли 2020 дар суруғаи зисти судшаванда ҷамоати деҳоти исфисор кӯчаи Муҳаммад Ҳусейнов ҳавлии рақами 5 содир шудааст. ӯ дар ҳолати мастӣ рафиқи он замон 32-солаи худро бо истифода аз олоти табар ба ҳалокат расонида либосҳои дар тандоштаи ӯро тасарруф мекунад. дар суди вилояти Суғд кирдори содирнамудаи судшаванда Ҷураев Муҳаммаҷон Юнусович соли таваллудаш 1982 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷамоати деҳоти Исфисорро ки барои содир намудани ҷинояти одамкушӣ ва роҳзанӣ нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида буд, баҳои ҳуқуқӣ доданд. тавре дар рафти мурофиаи судӣ ки санаи 6 январ баргузор гашт таъкид рафт, судшаванда Ҷураев санаи 21 октябри соли 2020 тахминан соати 17 дар хонаи истиқоматиаш воқеъ дар ҷамоати Исфисор кӯчаи Муҳаммад Ҳусейнов ҳавлии рақами 5 рафиқи он замон 32-солаи худ Юнусов Рустам Акбаровичро бо истифода аз олоти табар зада ба ҳалокат ва шиму пояфзол ё хиронро тасарруф намудааст. дар меҳвари содиршавии ҷиноят маблағи пулӣ гардиш мехӯрад. ҳарду иштирокчии ҳодиса шуғли мардикорӣ дошта бо ҳам шинос мебошанд. тибқи нишондоди Ҷураев тахминан 1 моҳ пештар аз рӯзи ҳодиса онҳо дар ҳамин манзили истиқоматӣ шабро рӯз карда аз ҳисоби фурӯхтани оҳанпора соҳибхона Муҳаммад Ҷураев 650 сомонӣ ба даст меорад ва ҷиҳати оростани дастархон барои харидории маҳсулот ба мағоза меравад. баъди бозгашт воқиф мешавад ки меҳмонаш 600 сомонӣ маблағи пинҳонкардаи ӯро тасарруф карда аз манзили истиқоматӣ берун рафтааст. бо ҳамин онҳо баъди гузашти 1 моҳ ба ҳам вохӯрданд ва ҳангоми маблағи тасарруфшударо талаб кардан Рустам Юнусов ин ҳолатро инкор менамояд. суҳбати такрории онҳо дар бораи пули гумшуда дар манзили истиқоматии Ҷураев сурат гирифтааст ки мехост маблағро рӯёнад. вақте ки соҳибхона таҳдид мешунавад бо мақсади ситонидани маблағи пулӣ ва гирифтани интиқом нақшаи куштор ва роҳзаниро кашида бо истифода аз табар ҳангоми хоб будан рафиқи худ Рустам Юнусовро ба сару рӯяш зада ба ҳалокат мерасонад. кирдори Муҳаммаҷон Ҷураев дар суди вилояти Суғд баррасӣ гардида дар асоси далелҳои тафтишоти пешакӣ гунаҳгор будани ӯ исбот ёфт. Коллегии судӣ ҳукм кард. Ҷураев Муҳаммаҷон Юнусович бо моддаҳои 104 қисми 2 бандҳои В, Е, И Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва моддаи 249 қисми 3 банди Г Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шавад. ва Ҷураев Муҳаммаҷон Юнусович бо моддаи 104 қисми 2 бандҳои В, Е, И Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 17 сол, бо моддаи 249 қисми 3 банди Г Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 12 сол, бо дастрасии моддаи 67 қисми 3 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи маҷмӯи ҷиноятҳо бо роҳи қисман зам кардани ҷазоҳо ва Ҷураев Муҳаммаҷон Юнусович ҷазои ниҳоии маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 20 сол бо адо намудани ҷазо дар калони ислоҳии дорои низоми сахт таъин карда шавад.